ассалому алайкум тамошобинони азиз, ток шоуи Печутоби замонро оғоз менамоем. Танзими буҷети оила дар шароити пандемия. Ин мавзӯи суҳбати имрӯзаи мост. меҳмонони азиз, ба студии телевизиони Симои Мустақили якум хуш омадед. Чӣ тавр дар ин марҳилаи зиндагӣ рӯзгори худро пеш барем то мушкилот камтар эҳсос шавад? Ман таклиф мекардам ки аввал навори барномаро тамошо кунем, сипас суҳбат мекунем. Марҳамат. оилаи Қӯзибоевҳо дар маҳаллаи чашмаи арзанаи шаҳри Хуҷанд зиндагӣ мекунанд. оила 8 нафар аъзо дорад. танҳо мардони оила кор мекунанд. ҳангоми пандемия суръати кори онҳо нисбатан суст шуд. аз ин рӯ ба буҷаи оила маблағ кам ворид гардид. сарвари оила дар мувофиқа бо дигар узвҳои он тасмим гирифтанд ки хароҷоти дуюмдараҷаи рӯзгорро аз рӯйхат хат зананд. масалан, онҳо дар фасли сармо либосҳои зимистонаро харидорӣ накарданд, чунки либосҳои солҳои қаблӣ ҳанӯз коршоям аст. Осон равған қан орд. Ҳама заруриш. Мона масалан ки як ҳафта 2 кило гӯшт мехарем. Баъзан малин ҳозир гӯшти мурғ камқад арзон шудаги пештара ҳамон мехарем. Бачаҳо хӯрданаш дар кор баргирад. сардори оилаи Қӯзибоевҳо Муроҷон амаки 74 сола мегӯяд, ҳангоми пандемия танҳо маҳсулоти хӯрокаро харидорӣ мекунанду аз он сарфакорона истифода мебаранд. дар ин фурсат аз сохтмони ҳавлӣ низ худдорӣ карданд. ин кор ба хотири ба танзим даровардани буҷаи оила ҳангоми авҷи коронавирус дар кишвар роҳандозӣ карда шуд, аммо маблағи хизматрасониҳои коммуналӣ сари вақт пардохт мешавад. як бор нархи орд, қанд, гӯшт як бор анча бромда монд, ҳаминам таъсир расонд. Бо боло шуд ин пандемия сар шуд, ҳамин нӯр одамо ҳамин ягон бромда кор мекард, як кор мефармуд, ҳозир ҳамон чизо нест. ҳама хона бишиштааст ба ҳисоби. Бор мекунед. уман худи одамои ӯй мекунад ки хай ман ҳозир ҳамаша як бор пештара бо ин вай кунам, хароҷот кунам оянда бо ягон вай мешавад гуфта проблема нашафта ҳамон камтар сарфа кара вай кростял сарфа кара хароҷотошона хай ягон маблағи хонашон бошада ҳам даст нарасонда ҳама зарури чизо ки ҳозир ҳисоби ёфтасияда. Муроҷон Қӯзибоев раиси кӯчаи Абумаҳмуди Хуҷандӣ дар маҳаллаи чашмаи арзана аст. дар ин кӯча 38 хоҷагӣ зиндагӣ мекунанд. ҳангоми пандемияи коронавирус хароҷоти бештари бошандагони кӯчаи мазкур эҳтиёткорона сурат мегирад. танҳо маводи аввалин дараҷаи рӯзгор харида мешаваду халос. ин таҳлили раиси кӯчаи ба номи Абумаҳмуди Хуҷандӣ аст. пандемия ба иқтисодиёти оилаҳое ки маслан дар кумитаи маҳаллаи дӯстии халқҳо зиндагӣ мекунанд чӣ хел таъсиргузор шуда истодааст? мушоҳида мекунед? марҳамат. албатта аз пештар нигоҳ карда ин салакак таъсири худаша расонд. мо ҳаракат мекунем шаҳрвандоне ки ба мо муроҷиат мекунад я бо омӯзиш карда сатҳи зиндагишона дида санҷида ҳамои ҳаракат карда мо дастгирӣ мекунем. он нафароне ки синҷи солашон калонсол бошад агар бисёртар мо аҳамият метиҳем. ёшое ҳаракат мекунем оғои корба ҷалб кардан баш. дар мавриди гирифтани ҳамин кӯмакпулиҳо сафи онҳо имрӯз хуб таи чанд моҳи охир маст дар ҳамин давраи пандемия зиёд шуд ё баръакс? камтар зиёд шуд имрӯз. кор салакак ҳозир талаботаш изофа корба биромда наметонанд ё фарзанди ноболиғшон ҳаст. аз сабаби ҳамон корба биромда наметонанд ваҳо. ҳама салакак бештари занҳо албатта ё шавҳарашон дар муҳоҷирати меҳнатӣ бошанд агар ҳозир салакак ваҳоям масъала салакак мушкилӣ ҳаст. фаҳмо ва аз ин лиҳоз аз хуб муроҷиат менамоям мовакиам як дастгирӣ кунем муваққатан инам. давраи пандемия шахсан ба буҷаи оилаи шумо чӣ хел таъсиргузор шуд? марҳамат. хай дар шароити пандемия мо кӯшиш мекунем ки сарфакорию сариштакориро бештар риоя намоем. чӣ хеле ки мегӯянд дар шароити муосир бисёр занҳо махсусан занҳо ба пӯшидани сару либосҳо бисёр таваҷҷӯҳ зоҳир мекунанд.
خیلی که میگن آدمیت بصیرت است نه به صورت. در زمانهای پیش ما وقتی که بیبی و بابا کلانهای خود را در بخاطر میاریم، آنها به نمود ظاهری خود اهمیت نمیدادند. یک لباس رو مثلا در فصل سرما یک لباس زمستانه که همون فصل رو پسی سر میکردند. امروز باشد با یک لباس یک چند نسل کلان میشد، یعنی برادران خواهران از یکدیگر رو میپوشیدند. اما در شرایط معاصر امروز نمیدونم این مد باشد که الکی فرزندانم همین چیز به چی سر خم نمیکنند، نمیخواهند که لباس یکدیگر رو پوشند. لیکن به هر حال ما کوشش میکنیم که خیلی که در همه جا امروز قید کرده شدن لباس محصولات اولین درجه رو اول خریداری نماییم و آن دومین درجهش رو کمتر خط کرده میستیم و کوشش میکنیم که در همین شرایط کمتر نامساعد با بودجت اویله خود ضرر نرسانده از همین حالت نااستوار برایم. تشکر سلامت باشید. چخیل در همین دوره بودجه اویله رو با تنظیم در آوردن ممکن است؟ مرحمت. رحمت. البته در هر یک اویله نسبتی خودی سطح اقتصادیات اویله رو به تنظیم گرفتن و اون بودجتی که از طرف اعضای اویله جمع کرده می شود باید به نظارت قطعی گرفته شود. البته این نه تنها در بحرانی که ما حاضر قرار داریم، در بحران پندمیا، خیلی که من معلمای عزیز قید کردن، این از سالهای پیشم بود برای خودی نمین مدنیتی خودی، مخصوصا اگر گیریم تاجیکانه داخل دارد بود این و باید به فکری شخصی من و و فکر من همه هم این رو دستگیری میکنند که همین تاریخ و نیاگانی خود رو پاس نگاه داریم. اکنون بودجه خودی اویله این یک گفتم ممکن یک عالم خورتر رو که در بر میگیرد. افسوس در همین حالت هایی که ما در بحران قرار داریم نسبتی بودجه اویله اگر سه گروه اساسی و جدا نماییم که نسبتی استعمال شخصی و پوشیدن، خیلی که سر و لباس را قید کردن و بواسطه به خدمت های کمونالی و همین سه قسم اساسی اگر این به سه گروه جدا نماییم بواسطه درجه اول این استعمال شخصی اهل اویله مباشد که بودجت اویله بیشتر به همین استعمال روانه کرده می شود. محض در همین دوره پندمیه درآمد و خراجات اویله شما چه خیلی صورت میگیرد؟ به ما نقل کنید. خیلی که مردمی تاجیک عرف و عادت ها داریم، عنعنه ها داریم. همون عرف و عادت هایی که هستند، من مثال آورده میتونم. توی خانه دارشوی یک مسئله اساسی بود 2-3 ماه پیشتر که توی خانه دارشوی برای چی 40 کسه میشد. من اکنون تجربه نشان داد که در حقیقت 40 نفری هم کم خرج، هم به نهایت زیبا، خوشرو و خراجات های اویلوی کم می شود. بگذار همون خراجات های اویلوی کم شود و باید که اویله در آینده همون اویله جوانی که پیدا می شود آنها همون مبلغ ها رو به خود صرف کنند. سلامت باشید. همینجا من سخنی شما رو میبرم. شما به سوال اساسی من جواب نگفتید، کمتر پیشتر گذشتید، چون که این مسئله خراجات توی و معرکه رو ما در ادامه برنامه باز دیدنی بودیم. شما که به این سری این مسئله آمدید باید یک بار ادامه میدیم. توی ما تنظیم شد لیکن خراجات یا خود ارزوی و هوس‌های ما هنوز هم تنظیم نشده است. پیش از تهیه همین برنامه با یک چند نفرانی که صاحب تویخانه ها در همین مرکز ماموری ولایت سوخت شهر خوجند هستند هم صحبت شدم و اونها یک اندازه گله‌گزار هم بودند. گفتند که مثلا یک تویخانه برای صاحبان معرکه از 2 تا 3 هزار سومانی پیشنهاد می شود. شاید به نظر آنها این مبلغ دسترس است برای همه و یک اندازه ارزان هم می باشد. لیکن از جانب دیگر گله‌گزاری آنها از چی بود؟ از اون سبب که آن صاحبان معرکه که آمده میگویند که توی خانه همگی برای 3 ساعت برای چی 2 یا 3 هزار سومانی، آنها فکر نمیکنند که چرا مبل های خارجی یا خود همون رخت خواب را بر عوض 15,000 یا 17,000 سومانی میخرند. هنوز هم تنظیم نشده است. یا یک لباسی که برای همون عروس برای جهاز میدهند هنوز هم همون لباس های قیمت بهای 3 یا 4,000 سومانه رو برای عروس تحفه میکنند، مگر عروس میرنجد وقتی که برای وای 300 یا 400 سومانی لباس میدهیم. این طرف مسئله رو باری هم شما مشاهده کردگی هستید. واقعا هم امروز ما همین آرزوی هوس‌های خود رو به فکرم تنظیم کرده نتوانسته ایستادیم یک اندازه به اکثریت. در حقیقت چنین است که یعنی امروز بسیارتر
акун узр занҳои мо айб доранд ба ҳамин масъала ки дар хонаводаҳо ман ки худ сарпарасти гурӯҳ ҳастам ва дар гурӯҳи ман низ духтарон таҳсил менамоянд, бисёртар масъалаҳо, проблемаҳо ба вуҷуд меояд ки муаммоҳо ба вуҷуд меояд оиди дар оянда хондани онҳо дар донишкада, яъне онҳо дар курси 2 ё ин ки курси 3 оиладор мешаванд ва вақте ки онҳо оиладор мешаванд, ҳамун шахсоне ки ба хостгорӣ меоянд, падару модари ҳамун домод меояд, ё падар ё модараш, ё ин ки холаш, ё ин ки амаш, ё ин ки хоҳараш меоянд, мегӯянд ки мо 100% ин духтара донишҷӯ мекунем ва ба дасташ диплом медиҳем. Лекин ҳамин як муҳлати 1 моҳ шудааст ки як духтари мо хонадор шуд. Баъд аз он ки ман занг задам, 1 моҳ ба дарс наомад. Ман занг задам, гуфтам духтари падару модараш ба занг задам, гуфтам муаллима узр, барои чӣ духтаратон намеоянд? Онҳо мегӯянд ки шавҳараш бо ваяш ҳамун хуштоманаш иҷозат надодааст ки равад. Яъне инҷо пардохти шартномаи донишгоҳ пардохти шартномаи донишгоҳ як муаммо. Падару модари бечораи вай 3 сол пардохт мекунад, рахти хобе ки чхеле ки гуфтед $1,200 $3,000 мекунад, бо тиллоҳои қиматбаҳо мекунад. Лекин барои пардохти ночизе ки $500 ё ин ки $400 ҳаст, мубодила бо асъори доллар ё ин ки бо сомони 4-5 ҳазор сомонӣ ҳаст, онҳо инро намедиҳанд. Яъне ин проблемаи асосӣ, муаммои асосии занҳои имрӯзаи мо, ҳамун хуштоманҳое ки ҳастанд, бо забони яъне лаҳҷавӣ гӯем, проблемаи асосии онҳо дар ҳамин мебошад. Ба андешаи шумо чӣ? Хароҷоти даромаду хароҷоти оиларо ки бояд танзим кунад? суханҳое ки ҳозир муаллим инҷива гуфта гузаштанд, манам тарафдори ваи ҳамино. Ман ҳозир худам 65 сола бошамам, ҳамин 2020-анда якта неварама бировдам декун. Якта неварама бировдам, якта дига неварам ба келин кадам. ҳамин вай ман ба омад де ҳамин хел чизе ҳолат ман ба омад гӯед. Албатта мо меҳнат каданамон дар кор кадан дар кор, сарфакорӣ шуданаш дар кор, сарфа мисол масъалаи озуқаворӣ бами дигару дигараш бемана муаллима ҳозир гуфта гузаштанд, масъалаи либоспӯшӣ бами камакак сарфакорӣ када истода буҷети оила пешва буданамон дар кор. Анакнан инҷо гуфтанд ки аксарият занҳо гунаҳкор ҳастанд. Вақте ки мо ана ҳамон орзуву ҳавасҳои худро танзим карда наметавонем. Шумо розӣ ҳастед? Албатта не. Чаро? Чунки кор кадан дар кор, меҳнат кадан дар кор. Меҳнат мекунем, лекин бештар занҳо талқин мекунанд ки ҳамон ҷиҳозҳои ҳамон занҳо, ман ҳозир гуфтанӣ ҳастам ки ҳамаи занҳо ба ки ҳамин хел кор нашавад, мисол де, нашуданаш дар кор, хоҳанд ки нағз зиндагӣ кунанд, мисол де, ваи буҷети оила, ваи оилаи нағз баранд, хурсандона зиндагӣ кунанд, якдигар фаҳмӣ шуданаш дар кор. Инҷава де. Албатта. Барои ҳамин занҳо ин қадарам боли молу чизу вай ба омданошон дар кор не. шароити оилаи худро шумо аз мо беҳтар медонед. Албатта кадом қисмати хароҷот ё худ даромади худро шумо, даромад албатта маълум, хароҷоти худро шумо танзим кардед, кадомаш кам шуд, кадомаш бештар? Хуб, чӣ хел зиндагии худро пеш мебаред? аз ҳамон рӯзе ки пандемия эътироф шуд, моҳи апрел май буд, аввалинда нағз зиндагонӣ кардем. ҳам пеш чӣ хел буд, ани мехел зиндагонӣ мекардем. Дидам ки писарои ман навбат гирӣ кор кардам, ваҳо дар як ҷо кор мекунад, як рӯз инаш кор кард, як рӯз не, барои эҳтиёти саломатиш. Дидам ки ин хел навбат ки кор кардост, оиламо аз 9 нафар иборат. ман гуфтам акно эконом кадан дар кор, сарфа кардан дар кор. гӯшта мисол 2 кило не 1 кило мегирем, равғанам ҳамту дигар, авқоти суюқа бисёртар мекунем. ани мехелакри эконом кардем. ҳай худоро шукр, бештара бо ин серхароҷот нею, сарфаю кам буди омоям нест. ҳама розӣ, келином розӣ, писарам розӣ. ҳозир гузаштоса кун. асаби сару либос чӣ харидан ё? Не, ҳоли будагиша пӯштосиян. Келинои ман ҳоли ҷавон, запасошон ҳай пӯштосиян. барои либоси сару либоси нав харидан дар нақша нест? Не, ҳоли талабот ҳам нест? Талабот нест. дар хона як маблағи муайян захира ҳаст, пасандоз ҳаст? албатта ҳаракат мекунам, карда мондам, чунки то паго чиз мешад намедонем. барои ҳамун албатта ман захиракар мемонам. кадом қисмати хароҷоти оилаи худро шумо кам кардед ё худ танзим кардед? агар сардори оила ҳар даромаде ки дар оила мешавад, агар ве аз рӯи фоиз гирад, мегӯяд ки мен 50 мен иқтисодиёти оилаи даромади оилаи мо мисалба моҳона ҳисоб мекунад, чанд фоизаш барои манин хӯрока, манин чанд фоизаш барои сари либос, чанд фоизаш барои маишат, мисалба
истироҳат, чанд фоизаш барои пасандоз. бояд мо агар ҳамин аз рӯи низомнома аз рӯи чӣ амал кунем, агар бад пеш мерем, мо бояд мо хароҷот бинем ки чӣ қадар мо хароҷот мекунем, мо даромад мебинем. агар пас инҷо як формулаи дигар аст ки ман шунидаам, мегӯянд ки шояд ҳамин худи иқтисоддонҳо олимон гуфтанд ки аз хароҷоти зиёд натарс, даромаднокии худро баландтар бардор. дар ана ҳамин давра мо оё аз рӯи ана ҳамин формула ё меъёр амал кардани мо мумкин аст? агар мо ба чизҳои нолозим ин қадар даст назанем, чизҳое ки дуюм дараҷа ҳастанд, масалан чӣ хеле ки гуфтанд ки тӯҳои дабдабанок, сари либоси гаронарзиш, маишати чизи баланд кардан, ин агар мо даст назанем, агар фақат ба буҷе мисол оилаи зиндагишу барои хӯроки фарзандону барои саломатию ҳамин чиз агар назар кунем, агар ба фикрам ки ҳамин чиз аз ҳамин ҳолат мебароем. албатта аз ин давраи пандемия баромадан мумкин. шахсан дар оилаи шумо чӣ хел бароҳамон доштааст? хай албатта устоди иқтисоддон ки ҳастед, шумо воқеан ҳам аз рӯи анамун меъёре ки инҷо қолабе ки рехтед, аз рӯи он амал мекунед, воқеан ҳам даромади худро ба ҳисоб мегиред ва аз рӯи ҳамун категорияҳо ё худ меъёрҳо тақсим мекунед. инҷо мо дар бораи ҳамин тӯю маъракаҳо гап зада истодаем. воқеан вақте ки шаҳрвандон назди шумоён меоянд барои гирифтани як ҳуҷҷати тасдиқкунанда, яъне номаш тавсиянома аст пеш аз гузаронидани ҳамон той, ҳамаи ҳамин масалан шароитро ё худ қоидаҳоро шумо ба онҳо мефаҳмонед? вақте ки шаҳрвандон ба мо муроҷиат мекунанд барои хонадоршавӣ тӯи арӯси домодӣ, мо бо ҳамроҳи волидайни онҳо корҳои фаҳмонданӣ мегузаронем. барои сарфаи саришта корона гузарондани танзими тӯи арӯси домод ё духтарашона шавҳар медиҳанд ё ки фарзандашон ба келин мекунанд. ҳамин масъалаҳои ҳамаша мо гуфта мегузарем. албатта ҳамин сатҳи нақс ки гузаронанд кам хароҷот шавад. ҳоли мана муаллима гуфтанд мебелҳои қимати ани хориҷа лозим нест, зарурташ шароит ба нигоҳ коли шумо гуфта гӯем. ҳамин маҳсулотҳои тоҷикистони худоям ҷудо сатҳи баланд ки сохтааст ҳамаша ҳамунам ҷудоям нағз мешавад ки мо гифта харидорӣ када кор фармо оянда ва ваҳо худошон пове истанагар ҳамин чизи зарури дар коришонро гифта сони корфармо мешавад. ҷавонон. хуб шумо тавсия медиҳед то кадом андоза ба ҳамин фикрҳои шумо ё пешниҳоди шумо ё тавсияҳои шумо, маслиҳати шумо ҳамон нафаре ки назди шумо барои тасдиқнома меояд хуб риоя мекунад ё ба ҳисоб мегирад? бисёршон ина дарк мекунанд, бисёршон дарк мекунанд. корҳои фаҳмондадӣ мекунем. мо мисол мебиёрем. манихе кошу манихе пага мисол ҳоли шумо гуфтаг боин бо ҳуҷраи мо омда мисол утоқи корие ки мо оилаи камбизоат шудем бага нагӯем ҳамин гапа. яъне пешгирӣ мекунед албатта ин ҳолатро. ҳамин оқилона хуб истифода бурдани буҷаи оила ё ин ки хароҷоти оила пеш аз ҳама дар дасти кист, мард ё зан? албатта даромад ва хароҷоти оила бояд ки дар худи оила одилона ба нақша гирифта шавад. бевосита дар оила ду асосгузор ҳастанд. як кас даромад баранд, масалан фарз мекунем дигар нафар хароҷот. бештар чӣ хеле ки дар инҷо қайд карда шуд нисбати сару либос, нисбати хӯрок пухтан, истеъмоли ҳаррӯза, нисбати чӣ хеле ки маъракаю тӯи маросимҳо, бештар дар инҷо занҳо фаъолтар ҳастанд. чӣ хеле ки мо мушоҳида мекунем хариди сару либосро. барои ҳамин ҳаракат кардан лозим аст ки ба ҳамин сатҳи иқтисодиёти худи дохили оила назар андохта истода харидорӣ карда шавад. яъне бештар ба андешаи зан бояд сари ин масъала бевосита аз тарафи сардори оила низ назорат карда мешавад. албатта лекин бештар ки дар ҳамин барои харидорӣ намудан сару либоси занҳо ва бештар худи занҳо харидорӣ мекунанд. барои ҳамин ҳаракат кардан лозим аст ки аз тарафи занҳо низ одилона ба роҳ гузоштани ба нақшагирӣ даромад ва хароҷоти оила ин гирифта шавад. масъулияти асосии бузурги зан аст дар оила пеш аз ҳама. фарзандоям барои фикрашон иваз кардан ё ин ки барои интихоби онҳоро иваз кардан бештар нақши асосӣ онҳо фаҳмонда дода метавонанд. ташаккур. марҳамат, илова кардани ҳастед? оиди оне ки дар оила ҳамин даромаду хароҷотро бештар ки ба танзим медарорад, ба фикри ман занҳо ҳастанд. чӣ хеле ки
калонсоло мақол мегуфтанд ки гурги оранда ва рӯбоҳи ғундоранда лозим гуфта. мо кӯдак будем, сарфам намерафтем ва имрӯз ман ин лаҳза ҳозир ба хотирам омад ки дар ҳақиқат вақте ки заҳмат кашида мардҳо бештар барои таъмини оила кӯшиш мекунанд, бояд занҳо онро ба танзим дароранд. имрӯз чӣ хеле ки ҳамагон медонем, бештар даромади иқтисодиёти ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷумла сатҳи зиндагии аҳолии мо аз муҳоҷират вобастагии калон дорад ва бинобар ин муҳоҷирати меҳнатӣ ки имрӯз дар асоси ҳамин ба вуҷуд омадани бемории коронавирус COVID-19 ба ин самт низ таъсири манфии худро расонида истодааст. мо намедонем ки мардҳо чӣ қадар бо душворӣ дар давлатҳои берун аз марзи ҷумҳурӣ ба муҳоҷират рафта бо чӣ қадар азобу шиканҷа маблағ кор карда мефиристанд ё меоранд, лекин занҳои мо онро дар ҳақиқат ҳам бесарфаю сариштакорӣ истифода мебаранд ва як бор ҳис намекунанд. бисёр имрӯз дар шароити муосир бисёр ба ин ҳолатҳо дучор мешавем. бинобар ин ман фикр мекунам ки танзимкунандаи сарфаю хароҷот дар оила бештар зан аст ва чӣ хеле ки муаллима дуруст қайд карданд, тарбияи фарзандон бештар модарон бо тарбияи фарзандон имрӯз машғул ҳастем ва шароити имрӯза мехоҳад ки ҳам мардҳо ҳам занҳо бештар мана мо баробари мардҳо кору фаъолият мекунем, лекин боз вақти худро ёфта ба фарзандон ҳам мо бояд оиди сарфаю сариштакории хароҷоти оила маълумот дода бошем, онҳоро аллакай ба зиндагӣ тайёр карда бошем. ман ҳамчун омӯзгор пешниҳод мекардам ки дар дарсҳо ҳамин танзими буҷети оила, мавзӯи танзими буҷети оила дар давраи пандемия дарсҳо гуфта шавад ва аслан дар донишгоҳ ана ҳамин мавзӯъ матраҳ намешавад? Барои донишҷӯён ҳамин танзими буҷети оила омӯзонда мешавад? мешавад албатта. донишкаде ки мо иқтисодӣ аст, иқтисод ва савдо аст, мо дар соатҳои сарпарастӣ оиди ин масъалаҳо бисёр бо донишҷӯён суҳбатҳо мегузаронем, оиди танзими ҷашну маросимҳо ва ғайра ҳоказо ки ҳамаи масъалаҳои соатҳои тарбиявӣ мо вобаста ба самти иқтисодиёт якҷоя аст. ҳам ҷоҳати тарбиявӣ дорад ва ҳам ҷоҳати иқтисодиро дар бар мегирад. оиди масъалае ки шумо қайд кардед, донишҷӯ духтаре масалан оиладор шуду масъалаи таҳсили ӯ муаммо мешавад. ба фикри ман ҳамин ҳар як шахс сармояи худро дорад, яъне инвеститсия мегӯянд, сармояи гузории сармояи мо ин фарзандони мо ҳастанд. он оилае ки донишҷӯ духтарро оилаи худ келин карда меорад, бояд фикр кунанд ки имрӯз камтар он масъалае ки хароҷот кунӣ даромад мегирӣ ҳаст ку дар ин ҷо ба назар мерасад. вақте ки камтар хароҷот карда имрӯз таҳсилро ба охир мерасонанду донишҷӯ духтар соҳиби диплом мегардад, оянда ӯ дар ягон соҳа кору фаъолият карда ба ҳамон оилаи худ боз як даромад меорад. албатта барои ҳамин хуб мешуд ки барои таҳсили донишҷӯ духтарон бештар диққати махсус дода шавад ва он оилаҳое ки онҳоро келин мекунанд, хоҳ падару модар, хоҳ оилаи шавҳараш, онҳоро дастгирӣ кунанд ва чунки зиндагӣ якранг нест. имрӯз мумкин ва шароити иқтисодии оила мебардорад ки онҳоро таъмин кунанд. оянда чӣ мешавад? мумкин ҳамон дипломе ки мегирад ба 10 сол ба ӯ кор медиҳад ва барои пешравии зиндагии худаш аллакай дар кор мешавад, лозим мешавад. марҳамат, ба андешаи шумо чӣ? ҳамин буҷаи оиларо чӣ хел танзим кунем то ки дар оянда як муҳтоҷи як нафари дигар набошем? бевосита ҳар яке мо бояд ки буҷаи оиларо сарфаю сиришта нигоҳ дорем. чӣ хеле ки гуфтанд, бояд ки либосҳое ки замонавӣ гуфтан инҷо харидорӣ накунем, маблағҳоро чӣ хеле ки ба таври очӯби биёмо як оқубандоз кунем ки барои аз ҳамин давраи пандемия баромадан анаму маблағ ба мо зарур мегардад. барои ҳамин шумо чӣ хел ана ҳамин қисмати даромаду хароҷоти худро оқилона ба роҳ мондед? мо низ дар оилаи худ бисёр оилаи калон ҳастем. мо 3 фарзанд, 3 писар дар як оила зиндагӣ мекунем. худо шукр ки мо 3 нафар бо кор ҳам мекунем. албатта корам мекунем. ман ки худам студент ҳастам, камтар кор карда ба акомино ёрдам мекунам. ҳама оиладор ҳастед? ҳама оиладор ҳастам. худ ман соли оянда, соли гузашта бахшиш оиладор шудам. таҳсили худро олам давом дода истодаму шартномаи донишгоҳро худ шахсан супурдӣ истодам. бисёр хуб. акомино ки зиндагиро вай мекунанд, кушола карда истодаанд, ба онҳо ёрдам мешавад.
яъне дар зиндагии шумо дар рӯзгори шумо ҳар кас вазифаи худро дорад ва онро иҷро мекунад. Масалан бародарони калонии шумо рӯзгорро пеш мебаранд, яъне хуб аз ҷиҳати хӯрока таъмин мекунанд, шумо маблағи шартномаи худро кор мекунед. ҳамаи ҳамин ки аз ҷониби ки баромонда шудааст ана ҳамин тақсимот, падар ё модаратон? албатта ки падарам дар хонаи соҳиби мулке ҳастанд. падарам роҳбарӣ мекунад, модарам бошанд танзим мекунад. Албатта бисёр дуруст гуфтед, танзим мекунад. хуб анақлан ана ҳамин дар давраи пандемия имрӯз шумо чӣ хел бо зиндагии худро пеш бурда истодед? аз солҳои қаблӣ фарқ мекунад даромаду хароҷоти шумо? кадом қисмати хароҷоти худро шумо камтар кардед? ки маълими гуфта гузаштам дар сери ҳамин вай чи пандемия шароити ҳамаи ки хуб буд, хуб зиндагонӣ кардем. ҳозир бошад камтар ниёзи аввалеро эҳтиёҷи аввалеро харидорӣ карда истодиму ниёзи дуюмин дараҷаро камтар аз рӯйхат хат зада истодем. дуюм дараҷа ин масалан кадом меиши гуфтан мумкин аст, меиши ё ин ки либосҳои нав, либосҳои навро ҳозир соли оянда гузашта либосҳои гифтагиҳоямонро ҳолиам дуруст онро тоза вайканда пӯшида гаштем. музди меҳнати миёнаи мо низ ин қадар баланд нест ва барои ҳамин мо бояд ҳаминро дар давраи пандемия ба инобат гирем, яъне хароҷотҳои иловагие ки ҳастанд ҳамон хароҷотҳоро накунем, чунки дар соли оянда чӣ мешавад ҳоли ба мо маълум нест. муаллим низ хуб қайд карданд ки яке аз ҷиҳатҳои баланд бардоштани буҷети давлат ин чихеле ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ низ мегӯянд президенти муҳтарам эмомалӣ раҳмон, ин дастгирӣ намудани истеҳсолкунандагони ватанӣ. мо бояд истеҳсолкунандагони ватаниро дастгирӣ намоем, на ин ки истеҳсолкунандагони хориҷӣ. мисол ман як мисоли оддӣ мегирам, малоли хотиратон набошад, як пахта. мо пахтаро ҳамчун ашёи хом ба берун содир мекунем. 1 килограмм пахта имрӯз дар бозори яъне ҷумҳурии тоҷикистон мумкин ки килоаш 7 сомон ё аз рӯи таҳлилҳо 8 сомон бошад. лекин аз 1 килограмм пахта мо фикр кунем ки чанд курта мебарояд. аз 1 килограмм пахта мумкин ки 10 курта барояд, мумкин ки 4 курта барояд. лекин як куртае ки мо мехарем агар истеҳсоли Туркия бошад аз 200 то 250 сомонро ташкил медиҳад. анакнун мо фикр кунем ки 1 килограмм пахтаи 8 сомон ба фурӯхта 800 сомон ба ҳамуна бо чапа худомо харида истодем. ана инро бояд мо таҳлил кунем. бояд ҳамаи мо ҳам занҳо, яъне дар ҳақиқат ба занҳои мо хеле мушкил аст ки инҳо бори гарони зиндагӣ, яъне ҳамун буҷаи оиларо танзим мекунанд, ҳамчун муҳосибон ҳастанд дар оила, яъне қисми ҳам даромад ва ҳам хароҷотҳоро занҳо танзим мекунанд аз ҳамаи оилаҳо. ман ина пурра гуфта метавонам ки занҳо, чунки зан нисбатан раҳмдилтар ва сарфакортар мешавад нисбат ба мард ва бояд мо ҳаминро ба назар гирем. вақте ки мо истеҳсолкунандагони ватаниро дастгирӣ менамоем, аз ин ҷиҳат мо метавонем ҳам буҷаи давлатро баланд бардорем, ҳам буҷаи оиларо баланд бардорем, чунки ҳамон истеҳсолкунандае ки дар ҷумҳурии тоҷикистон фаъолият менамояд, вай низ оила дорад, вай низ хешу табор дорад, ҳамун зиндагиш пеш равад ба мардуми мо, ба иқтисодиёти имрӯзаи мо, ҳам аз ҷиҳати пардохтҳои андозӣ, ҳам аз ҳамаи ҷиҳат, яъне ҳам аз кушодани ягон мисол мағозаҳо, марказҳои савдо ё хизматрасонӣ ё ин ки тиббӣ ё дигару ва ҳоказо, яъне таъсири худро мерасонад. ташаккур, саломат бошед. марҳамат. чӣ хел ҳамин мо сарфакориро омӯзем, донишҳои молиявии худро баланд бардорем? агар ҳар кас ақли худаша кор фармояд, ба ақли худ кору фаъолият кунад, ҳар чизе ки кор мекунад ба тарозии ақлаша баркашад гӯяд ки ман чӣ кор мекунам, ман бояд зиндагиме чӣ хел пеш барам. оё ҳамин хароҷот барои ман лозим аст? бояд ман хароҷоте ки ман зиёдатӣ мекунам барои ман лозим аст. амин чи агар мегӯяд ки як нукта бас аст, агар шуур аст, варна чу чароғ пеши кур аст мегӯяд. агар мо ақлу тафаккуру савод дорем, ҳаме соҳибони сардорони оила ҳамашон зиндагӣ дида ҳастанд, таҷриба доранд. амин бояд аввал худашон чӣ ҳастанд, сардори оила ҳастанд, амин худшон ба танзим дароранд. пешниҳод мо ҳамин ки бояд ки амин чиз ба хароҷоту даромади зиндагӣ ба ҷиддитар муносибат кунанд. ташаккур, саломат бошед. дар оғози барнома ҳамон хароҷоти оиларо ба 3 қисм тақсим карда будем ва дар рафти барнома аллакай эҳсос карда шуд ки хароҷот ба 4 қисм тақсим шуд.
хароҷоти маслан хӯрокворӣ, пӯшока, хизматҳои коммуналӣ ва дигар ин сметаи хароҷотҳои дар назар дорам. Пасандоз, анамин гап дар сари пасандоз меравад. хуб мешуд ки имрӯз мо шаҳрвандон анамон пасандозҳои худро дошта бошем. Албатта ҳар як оила пасандоз дошта бошад ва мутаассифона имрӯз пасандозҳои мо дар хона нигоҳ дошта мешавад. Агар хуб мешуд амин пасандозҳои мо имрӯз дар бонкҳо, дар ташкилотҳои молиявии амонатию қарзӣ агар гузошта мешуду боварии аҳолӣ бештар ба ҳамин самт бисёртар мешуд, хуб буд ва кӯшиш бояд кард ки ҳар як оила ҳангоми тартиб додани сметаи хароҷотҳо як ячейкаи худро барои пасандозҳо ҷудо кунад, чунки имрӯз то пагоҳ чӣ ҳолат ба амал меояд намедонем. Имрӯз ин беморӣ чӣ хеле ки аллакай аз сари бисёр мардум гузашт, бисёр табобати душвор дорад, чӣ хеле ки дар боло қайд шуд, дорувориҳо нархҳошон гарон ҳастанд ва он пасандозе ки мо карда мемонем ба вай мумкин ки кифоягиам накунад. Ба ҳар ҳол ҳар як шахс бояд дошта бошад. шумо чӣ хел пешниҳод доштед то ки воқеан ҳам ҳамин даврае ки имрӯз мо ҳамин марҳилае ки гузашта истодаем онро сарбаландона ё худ сабукбор бе ягон масалан оқибатҳои нохуш онро паси сар карда тавонем, яъне дар мавриди ҳамин танзими буҷаи оила. марҳамат. ин ҳар як оила як давлати барои худаш хос мебошад, майдате ки буҷетша худаш роҳбарӣ карданашта кор, танзима даровданашта кор, оли сони калон солокти камкам маслиҳатам карданашта кор. Худсарона агар кор кунад мумкин хато кунад. бахусус агар оилаҳои ҷавон бошад. ҷавон бошад агар имрӯзиша ӯй кунем пагаша ӯй накунем мумкин хато кунем. дар пеш чорабинӣ бинин соли навӣ дар назар дорам ман аз тарафи давлат ҳам қатъ карда шудааст ҷашни соли нав. дар оилаи худ ҳам ҳар яки мо сайли ба танзим дарорем. албатта ки ба танзим дарорем. ҳамин сол ки бошад худо кунад ки ҳамин сол бошад, соли оянда набошад. аз ҳамин мо пандемия, давраи пандемия худо кунад ки ҳамин сол баромада бошем. бо соли оянда бо солҳои гузашта бо ин ҷашн гирифтан мо мумкин аст. ташаккур, саломат бошед. дигар пешниҳод нест? чӣ хеле ки дар ҳамаи баромадҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти кишвар муҳтарам эмомалӣ раҳмон дарҷ мегардад ки ҳар яки мо бояд захира дошта бошем ва дар як баромади худ қайд кардан ба фикрам дар рӯзи модарон буд, хато накунам, оиди анамон пухтани хӯрокҳои миллӣ ки бегӯшт масалан бисёр хӯрокҳои миллӣ пухтан мумкин аст ва имрӯз мутаассифона мо занҳо намедонам шароит ҳамин хел кардме ки аз ҳамон пухтанпазик хӯрокҳои миллӣ қариб ки даст кашидаем ё ҳамон маҳсулотое ки аз орд истеҳсол мешавад мерем аз мағоза бо нархи гарон тайёрашро харидорӣ мекунем. масалан вай угрои дастию туппаю дигар маҳсулотҳое ки имрӯз ҳамаш дар мағозаҳо ҳастанд бо нархи гарон вомехӯрад. акнун барои ҳамин боз масъала дар сари он меояд ки боз танзимкунандаи ҳамин хароҷоту сарфаю сариштакорӣ ба сари занҳо аст ва ман боварӣ дорам ки мо занҳо кӯшиш мекунем ки дар ҳамин шароити муташанниж камтар мо ҳамин хароҷотҳоро дуруст ба роҳ монда ҳамин пухтани хӯрокҳое ки камтар бегӯшт аз ордҳо бисёртар ҳамин чизҳо ба таваҷҷӯҳи худро зоҳир менамоем ва дастгири мардҳо мешавем ва кӯшиш мекунем ки аз ҳамин шароит бо сари баланд мебароем. зарари буҷети шахсиро то ҳадди имкон кам карда мешавад ва чӣ хел? зарари буҷети шахсӣ албатта кам карда мешавад. ин якчанд роҳҳои худро дорад. бемалол бевосита дар инҷо чӣ хеле ки қайд кардем дар боло аз тарафи агар махсусан аз тарафи сардори оила нисбати даромад агар бисёртар бештар ворид карда шавад бояд ки сарфа ва сариштаи он дар зери назорат бошад. албатта дар зери назорати гуфтам ки маслиҳат ё ин ки қатъӣ ҳам гирифтан мумкин аст. барои ҳамин ҳам ба нақша гирифтани даромад ва хароҷоти оила ин бевосита танзими хароҷоти оила мегардад. ба нақша бояд ки ҳатман гирифта шавад. барои он ки чӣ хеле ки дар урфият ҳам мо бештар ба менталитет ба урфу одати ниёгон
нигоҳ мекунем, назар меандозем, хонаи гург беустухон нест. яъне ки ин он мафҳумро медиҳад ки албатта бояд дар ҳар як хонадон бо меъёри куллӣ, яъне ки захира бояд ки бошад, пасандоз бояд бошад. ин ҷиҳати тарбиявӣ низ дорад барои насли оянда. бевосита фарзандон ва нагӯидам нишонти дигар онҳо тарбия меёбанд бо ҳамин мақсад. барои ҳамин хулосаи шахсии ман ин ба нақша гирифтани танзими даромад ва хароҷоти оила яке аз роҳҳои баромадани аз бӯҳрони пандемия мебошад. саломат бошед, ташаккур. агар бӯҳрони молиявӣ дар давраи пандемияи COVID-19 шуморо фаро гирад, донед ки он муваққатӣ аст. ҳар як нафар метавонад талафоти буҷети шахсиро кам кунад. муҳим қарорҳои оқилонаи молиявиро қабул кунед. барои иштирокатон бори дигар ташаккур. То барномаи дигар дар паноҳи худо бошед. хайр.